Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рул TJ. номи ман Шаҳром. Дар имрӯза навормон 14 мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Ай Opel Nexus ҳаркада то BMW ву Mercedes Hyundai дигару дигар. Барои ҳамин навора ҳатман то охира тамошо кунед, лайка монед ва дар комментария фикри худро нависед. Дӯстони азиз, дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Агар шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон рой кунед. Агар шумо ягон мошин кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали мошин шумода дар коре. бисёри бад гап намезанем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F 1994 соли барориш, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Ҳамаш заводской, яксола ҳуҷҷат. Марҳамат бародаро, мошини тоза. Илтимос харидор занг занам, беҳуда ғам натен. Мега соҳиби ҳамин мошин нархаш 24500 сомонӣ бо савдоам мешавад. Hyundai Sonata 2004 соли барориш, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 37000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Агар кредит гирем 772 сомонӣ ҳар моҳ меспорем дар муддати 4 сол бо пешпардохти 11100 сомонӣ. ҳамаш через бонки Алиф. Volkswagen Golf 1998 сол, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. Нархаш 3000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва хотиррасон мекунем ки ҳамаи мошинҳои ҳамирӯза навормон дар шаҳри Душанбе қарор доранд. агар шумо аз дигар шаҳрҳо дар кор бошад, марҳамат дар комментария нависед. Honda CR-V соли барориш 1996, полный привод, 2 литр мотор, пробегаш 950 000 километр мебошад. сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори конкретни занг зана, савдо ҳам мешавад. савдо пеши мошинда. ва агар ягон мошин боша, мисол алиш кунен, марҳамат пешниҳод кунен, алишам мешавад. нархаш 26000 сомонӣ. кредит гирем 542 сомонӣ ҳар моҳ меспорен бо пешпардохти 7800 сомонӣ через бонки Алиф. BMW тройка 2004 сол, задний привод, кузов хэтчбек, 2.5 литр мотор, сӯзишворӣ бензин, коробка передач автомата. мошин 100% 4 матик, 43000 сомонаи нархаш, савдоам мешавад. кредит через бонки Алиф 897 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 12900 сомонӣ. Mercedes C-класс соли барориш 1996, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. элеганс, кондитсионер кор мекуна. ҳуҷҷатҳо то моҳи ноябри соли 2021. алиш намешавад. илтимос беҳуда занг назанед. мега соҳиби мошин нархаш 42000 сомонӣ бо савдоам мешавад.
Opel Vectra A соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сузишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, иваз ҳам мешавад танҳо бо Opel Astra G Caravan болои сум дода мешавад аз тарафи соҳиби ҳамин мошин. нархи ҳамин мошин 25000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Nissan Maxima соли барориш 2001, передний привод, 2 литр мотор, сузишворӣ бензин, коробка передач, автомата, мотор, ходовой, коробка, кузов 100% задагӣ, пусидагӣ, варид надорад. Краскаш раднои хичай, 4 баллони нав, ҳама дарунаш напанав, кондитсионер яхча, мотор моторшам 100%, ҳуҷҷатош солона тамом шудагиай, газа дар ҳаёташ надидай. Кадом мегира раҳмат мега, алиш фақат Mercedes зайчик ё Opel Astra G калид ба калид перекидкаяй дубайда кадагиай. нархаш 33000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Toyota Camry соли барориш 2008, передний привод, 2.5 литр мотор, сузишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай, растамошка дора, мошин 100% биё биши ҳайка. гапҳои дигара дар пеши мошин гап мезанем, соҳиби мошин мега. нархаш 85000 сомонӣ бо муомилаам дора. Deo Nexi соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сузишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100%, ходовой, нав, баллоно дута пешнавай, ақибаш беу, задагӣ, пусидагӣ, варид надорад. харидори конкрет мезанг зана фақат 9 моҳ техосмотр дорад. срочна фурухта мешавад бо нархи 15500 сомонӣ бо савдоам дорад. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дар каналмон абзори Deo Nexi ҳастай. мо дар ҳамон абзор гуфтагием стояд ли ҳамин мошина дар 2021 харидан ё ки не. ҳама минусу плюсоша ҳатман дароед ва тамошо кунед. Lexus RX 300 соли барориш 1999, передний привод, 3 литр мотор, сузишворӣ бензин, коробка передач автомата. нархаш 55000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Opel Vectra B соли барориш 1999, полный привод, 1.8 литр мотор, сузишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. нархаш 40000 сомонӣ бо савдоам мешавад. кредит гирем 835 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 12000 сомонӣ. боз як Opel Фуруши Astra G соли барориш 2001, 1.6 литр мотор, сузишворӣ бензин, коробка передач, механика. мошин умуман задагӣ надорад, пусидагӣ вообще надорад. як сола ҳуҷҷат кадаша соҳиби мошин дар Тоҷикистон, як даст гаштагиай, газа умуман дидагӣ нест. любой ҷо шуда ҷавоб мега соҳиби мошин, мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. илтимос беҳуда занг назанед.
нархаш 56 000 сомонӣ бо савдаам мешавад дар пеши капот. BMW X5M соли барориш 2008, полный привод, 3 литр мотор, сӯзишворӣ дизел, коробка передач, автоматай. Салон серият сидения дора, обогрев, тонировкаш то охири сол, документош то моҳи январ, аккумулятор нав. марҳамат биёин бинен чиша мегӯяд соҳиби мошин. нархаш 140 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. ва ин буд охирон мошини фурушӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода.